То фикрона дига нашад, шумо возможности гирди дини шумо ба ҳаст дидан наметоед. То фикронаи одам дигар нашад, одам дидан наметод возможности гирди дини вай ба ҳаст. Чиза дида истодед инҷиба? Як нуқта. Ҳаме хел не? На самом деле шумо нуқта диданед, доска надиданед. Доска нуқта калонтар аст. Ки мана фаҳмид? Эҳ, майни сари одам аҷоиб кор мекунад. Ман аввал зелин ба кор кардам, баъд овош ба кор кардам, баъд семечка мефурӯхтам. Ман оптом семечка мефурӯхтам бисёртар. Ман якумин капиталама семечка ба кор кардагӣ. Як рӯз ба 2 фура, 3 фура семечка мефурӯхтам ман. Ҳар як килош ба 50 копеек мемонам, баъзе вақт як рубл мемондам. Шумо представь кунед, ки 22 тонн фурӯшед як рӯз ба як фуратон. 3 фура фурӯшед чанд пул? 60 000. Он вақта чанд доллар мешуд? Ки фаҳмид? Ки фаҳмид? Баъд аз 3 маҳ, 4 маҳашам ҳамин хел даромад доштам. Дар ҳамин Москва 48 та квартира харидам ман. Баъд аз 2,5 солаша ман як гала пул доштам. Ман главный администратори крупный овощной бозори Москва шуда будам. Пул ҳама қабул ки намедонисти чӣ коршон кунӣ. Ман ҳайрон мешудам, ки интересно, чиба аввал ба ман қазоб кашидам, роҳаша наёфтам. Шта ула мекардам, намедонам чиба ин хел буд. Як рӯз хозяйкаи ман театр ба кор мекард. Театр ба Пушкин ба метро Тверская буридага Пушкин театрай. Ана ҳамон ҷоба администратор ҳамин театр буд. Одаме ки театр ба кор мекунад, ҳар чистолюбный одамо. Як рӯз суҳбат кардем, гуфт ки ман аку Русия намедонам ку нағз. Бозору ба гаштагӣ куҷо медонӣ Русия? Камтар ки суҳбат кардем, гуфт ту ба чӣ беақл не, чӣ ба бозор ба мегардӣ? Ту бояд хонӣ. Ба ман аттестатам нишонаш додам. Аттестат ман ба якта чора забони русӣ. Рубли пятёрка. Ман як гала олимпиада ҷо участвовать кардагӣ. 1,5 хазор зиёдтар аз Умар Хайём ман рубоӣ медонистам. Баҳориёт аз Саидои Насафия ман ҳамина полностью аз ёд медонистам. Зиёд аз 100 та ғазал медонистам аз Ҳофиз. Вақте ки вай ин чизо нигаҳ кард, вай ҳайрон шуд. Ту чико мекунӣ бозор ба? Инҷа ҷои ту нест. Ман гуфтам не, ман як рӯз на рӯз мехонам. Чиба ина нақл карданам ман шумо ба? Чиба ки ҳама чи аз уровни фикронӣ сар мешавад. То майни сар дига нашавад, агар ки аз падару модар шумо наследством гиред, ки вай нест мешавад. Додару хоҳарам пул тиҳад, ки вай нест мешавад. То ақл пайдо нашавад, одам сарватманд шудан наметод. Як, дуюмаш ки ҳаёташа нағз сохтан наметод. Гандагӣ ин аст, ки халқи мо китоб намехонад. Ганда ин аст, ки халқи мо доимо фақат кунҷкови якдигар асту бахили якдигар аст. Донатам ки маслиҳати дуруст намедиҳад. Чиба? Даже медонистагиш нишон наметиҳад, роҳи кор нишон наметиҳад, намедонистагиш ба. Гумон мекунад, ки худе ки ман ина ҷои кор нишон диҳам, ризқи мана мегирад. Як рӯз Хуҷанд ба як одам омад, мана гуфт, ки шумо чӣ ба дигарон ёд метиҳед пул кор кардана? Гуфтам, ва киси ман намегирад, ва Худо мегирад, ризқаша Худованд медиҳад. Гуфт ки ин ақлини кори шумо. Гуфтам, чӣ ба? Гуфт ки коре ки шумо мекунед ҳеҷ ақле не, охи ҳама бой шудан наметод ку. Ман гуфтам, фикронаи шумо фикронаи камбағалиай, барои ҳамин ҳамин хел мегӯед. Гуфт ки ман сарватманд одам. Ман гуфтам, мумкин шумо пул доред, не ки ақлатон ақли хомай. Гуфт, чӣ ба? Гуфтам ки шумо худатон тасаввур кунед. Тасаввур кунед, чӣ ба? Чӣ ба ки агар ки халқ гирди шумо ба тавоно одам бисёр шавад, боз шароиту возможности шумо боз зиёд мешавад. Не ки агар ки гирди дини шумо ба мардуми камбағал бисёр бошад, шумо бизнесатон пеш ба намерад. Чӣ қадар мардум ба нишон тиҳед, ҳаме қадар ҳама пеш ба рафтан мегирад, шароит пеш ба рафтан мегирад. Ва ёдам гуфтанд, о, ҳама бор шудан наметод ку. Ман гуфтам, гапатон туре. Бед нигоҳ карда бинем. Мактаби миёна ҳамая ёд дод хондану навистана. Ҳамая. Баъзе одамо ба як бор нишон дод, баъзе одамо ду бор нишон дод, баъзе 20 бор нишон дод. Ҳама ёд гирифт. Пулкоркуниам айнан ҳамин ай. Қуръон ба сураи пайғамбаро аст, пророки. Ман бисёр мехонам ин чизро. Медонед чӣ навистаги ай? Ман русиша мехонам, ростига, бисёртар. Тарҷумаш қати бисёртар мехонам. Як чӣ навистаги буд таҳлил ба Юсуф пророку, Юсуфу. Мы взяли из глубины окопа, сделали правителем Египта. Аз чуқурии ҳамин чоҳ гирифта моя роҳбари Египт, Миср кардем. Мы так и сделаем с каждым, кто верно служит нам. И гапа бинед, мо ҳамин корро мекунем, ҳар инсоне ба ки мо ба преданно хизмат кунад. Моисея мы сделали победителем над фараона. Ҳамин хел навистагиай. Ёфтахона мебинед. Моисея мы сделали победителем над фараона. Мы так и сделаем с каждым, кто верно служит нам. Ман гуфтам, ана, шанс ҳама ба будай. Ту просто роҳи нав барав, роҳи дуруст барав, ақла қапидагир, як дастада Қуръона дор, як даста илми ин дунё бин, технология фаҳм, чапуната пӯш, намозата хун, не ки компютера фаҳмиданат дар кор. Ту бояд ки илми имрӯза омӯзӣ. Чӣ кор мекунӣ кун. Не ки илми имрӯза инкор бояд накунӣ, чунки ин исломӣ нест, ин ақлиам нест. Ягон вақт мо пайғамбар мо ин гапа назадааст. Значит, тамоми инсон шанс дорад бузург шудан ба. Ана ҳамон вақт ман фаҳмидам, ки ҳар як инсон ба шанси бузургай. Не ки агар ки аз рӯи дурустиш равад, худаша тарбия кардан тод. Ана акун ман гап мезанам дар бораи тарзи фикронаи мардуми сарватманд камбағал. Нигоҳ кунед. Мана ин чӣ? Мана ин поён ба медидагитон, ин чӣ аст? Невидимая часть успеха. Ин як чизе ҳаст, ки шумо чашматон намебинад. Ина Худованд амману шумо паноҳ кардагӣ. Не ки бе ин мана ин мева пайдо намешавад. Ки фаҳмид? Ин қонуне ки Парвардигор сохтагӣ ҳамин. То ақлат бузург нашаду, худотарсит пайдо нашаду, фаҳмишат дига нашад, ин чӣ пайдо намешавад. Это невидимая часть, а это видимая часть. Ҳамин дарахт бузургиш аз чӣ вобастагӣ аст? Чӣ қадар решаи вай чуқур равад, чӣ қадар паҳн шавад, дарахт калон мешавад. Агар решааш намак ба рафта расад, решааш сангтуда бошад, дарахт калон намешавад. Ин чӣ гуфтаги гап? Ҳар чизе ки ҳаёти инсон ба пайдо мешавад, вай молдорию сарватмандию чизаш, ин нишонаи ба қувват будани даруни ваяй. Ин беҳад зарур.